Otabek Usmonov аз ноҳияи Ашт 2 сол аст ки барои заршӯӣ ба водии Зарафшон меояд. ҳарчанд ин кораш мавсимӣ аст ва танҳо дар баҳору тирамоҳ метавонад аз соҳили руд зарраҳои қиматбаҳо ба даст орад, вале ин корро аз муҳоҷирати меҳнатии Русия авлотар медонад. Пештар Россиячи будем, Сибир мегаштем. Ҳай омадем ана инҷа. Кора омӯхта шудем, документиш кардем, ана кор карсакем ниҳоят олиҷаноб аз ин мо даромади нағз мегирем. Россияда допустим 2000 пул кор кунем, ба рӯзишба 10 абдаламо баромада. Инҷанда рӯзишба бемалол ҷои худ мо, ватани худ мо, патент не, чӣ не, мо Россияда патент нест хуро. Инҷанда бемалол ана ҳозир допустим бемалол худ хуни худ мо бо капондахо мерем, ана мехезем, дубовина корамо мекунем. Otabek мегӯяд дар 7-8 соати як рӯзи корӣ то 4 грамм тилло ба даст меоранд ва ба ҳисоби миёна 500 сомонӣ кор мекунад. Вай дар 3 рӯз метавонад маоши миёнаи корхонаҳои давлатиро ба даст орад. Кори бузург, агар ҷавоно омад биёд ана кор кунад, ин сол 400 километр. Соҳила ҳисоб кунед 800 километр. Ина шута адо намекунад. Ин серано оқида Самарқанд ба бура афсус. Гузашта Ӯзбекистон як рӯз ба 1 тон 1 тон меохад. Агар ҳамин оқишба ҳисоб кара барун ҳамишба бемалол оқида афсус. Болои айба дига хел сангҳои бо қиматбаҳо бармасоз. дар якуним соли гузашта тақрибан 3500 хоҳишмандон иҷозатномаи кори заршӯӣ дар рудхонаву мавзеи дорои ин навъи кандании фоиданокро аз вазорати молия ба даст оварданд. нархаш вобаста ба сифати он ва бо нархи умумии биржа муайян гардидааст. арзиши иҷозатнома 80 сомонӣ аст. рӯзи холов 40 сол боз дар соҳили руди Зарафшон ба заршӯӣ машғул аст ва ин корро дар замони шӯравӣ оғоз карда буд, вале дар замони истиқлолият чандин сол натавонист бо ин кор шуғл варзад. баъди иҷозаи дигарбора ҳоло бо ҷалби коргарон ин корро пеш мебарад. бадтар пинҳонӣ кор мекардем, меомадем ба тарсу воҳима кор мекардем. ягон шахси бегонаро медидем, бо ҳамун коркардагиро дар дарё мепартохтем ки дастгир нашавем. хуб шуд ки мардум озодона фаъолият мекунад, худаш мебиёранд, месупорад маблағе ки ҳатто дар бозори сиёҳ ба ин нақ намегирад. аксари заршӯён бо таҷҳизоти худсохт фаъолият мебаранд ва қисми ками онҳо бо даст ёфтани маблағ онро аз хориҷа меоранд.